ба фикратон гӯшти чие? ҳози за магазини хитоием ай ҳама снекҳои тезтарин ша мегирем и мечашем. Шашлики китайский. Беҳа тез. Решаи лотусай. Сушно об хурдан дар кор. Чизаи ҳама интересни ҳолаис. Вкуси қаламфур қатӣ. Хелеси ба мазара якам бора хурдестам. Анайша мечашем. Дофу мечашем. Барои як бор проба кардан интереснее. Конкретно тазим гирифт. Срочно бояд десерт бихӯрем. Тадам. Мочи морожниро мешава, вайш ба маззатарай. Тамом.